сағирай бехири шодкодай шинос метова. Ноширгит чеҳраи невидим каш Макс Хевай. Нашинохти шатизи? Яке ай пацанои авторитети район буд. Ёдат астай? Ярғула бир. Нахандем бародаро, тавба кунем. мегӯям сағирача дар хатан зур буд. Вечкаи пайдку дар осмон ним соат меистод. Амои? А бачая чи арзонушка ака? Ҷои шичай. Ма барои гили мирдагӣ будаму, гили барои нами ҳаттула карочи мирдагӣ буд. Абтуре. Люблёни виҷай бо сар кард гап короша. Охи без 5 минут худораҳматӣ ҳамеша ҳаёти солима ҷонибдорӣ мекард ку? Ягон кайфи пайфи набуд. Ярдасе нокас қати ошногӣ кард, ҳамо ба ҳамин рӯза расонданд. Ҳайф шуд мардбачам. Дигароро айбдор кардан нодуруст аст. Ҳар як инсон худаш ақл дорад. Иломҷон дуруст қай кард. ҳар як қадамеро мегзорем бояд бидонем ки кай дар куҷо ва аз баҳри чӣ гузоштестем. Айҷар пар гуфтан намепарӣ ку. ҳоло агар айҷар мепарид вай хуб. бо наге ки пеши ҳамо мерем. Дистансия гирифтан дар кора ки айтаи каш ягон крокодил ҳамла накунад. Созӣ Макс? Дар кайҳон ай кусмон? Гагари қиртақдар чидай? Ордоуш овард. Шуқикун метавонем бача Усмон. Бора шинохтӣ? Дар пӯчоқи кадом қити қаймоқ дидагим то. 3 сол пеш байни мо Макс нофаҳмие ба вуқӯъ пайваст. Вохӯрдем. Мо се кас омадем и хидиш тоқа. чуноне задак мона ки челестия паделник мона ай музеи Сингапур ёфтем. ман мехостум тира бинам, аммо дар ин вазъият не. ман пеши ту барои таҳқир ва ё ҳисобмона баробар кардан наёмадам. Мардбача уфтода расм намекунад. Мурғ ай фурсат истифода мебарад. Мабодо зарраи номус дар ин ҷисми латаи монда боша. Аз ин шармандагиҳо даст мекашӣ ҷура ва ҳамчун инсон дуруст зиндагонӣ мекунӣ. Дар бӯи ту ҳаша тоқат намекунад. Саг дар бари тез одан дар изон мекаша. Я ҳоли турабӣ. сурати моро ҳеҷ вақт дар ҳеҷ пӯчоқи қитии нолозима нашр намекунам. ту худ кайҳо қитии холии фарсудаи пеши партовгоҳ гаштаеву хабар надорӣ. Кӣ будию чӣ шидӣ? Шояд кори хуб накардем ай мо. Дастгириш мекардем чӣ мешид ака?